бозам дар соати сеюмам меҳмон дорем ва Саъдӣ Тоҳирзода, устоди забони англисӣ, блогер ва як нафари шинохта дар миёни мардуме ки воқеан дӯстдори омӯзиши забони англисӣ ҳастанд ва ҳамчунин Мир Қурбон Наимов, барномасози Вожаомӯз. Умедворам ки имрӯз як суҳбати бисёр хуб хоҳем кард, ҳам дар бораи забони англисӣ, ҳам дар бораи омӯзиши он, ҳам дар бораи нозукиҳои омӯзиши он, ҳам дар бораи ин барномае ки ном дорад Вожаомӯз. ва фикр мекунам ки шумоам агар кадом як саволҳоро доред, шунавандаои азиз, метавонед дар Телеграм бинависед ё занг бизанед. Рақами Телеграм 88 4 0 107 аст ва рақами телефони мо дар эфир 44 6 107 107. хуб ҳастен? салому алайкум. хуш омадед. салому алайкум. пештар аз шумо мо бо саломиндоҳо суҳбат доштем. Онҳо гуфтанд ки мо хеле дер мехезем. муаллимону барномасозо чӣ хел реҷаи коришон чӣ хел аст? мо ҳам ба фикрам ки мисли шумо барвақт мехезем, чунки дарсҳо ҳама дар субҳ ҳаст. субҳ ҳам майнаи сар хуб қабул мекунад агар дарс диҳем ё ки ягон чиз омӯзӣ. бораи моам барвақттар мехезем. аммо эҷодкоро бошад шабона эҷод мекунанд. масалан шоир, нависанда ба аксарияти онҳое ки эҷодкор ҳастанд, шаб вақте ки ҳама оромӣ аст, ҳама хоб мераванд, баъд эҷод мекунанд. яъне чӣ хусусият дорад ба фикри шумо ин? фикр мекунам ин ҳам аз ҳамон оромӣ аст, аз ҳисоби ки субҳ бигем майнаи сар дам гирифтааст ва ҳоло нав бигем бедор шудад ва аз ҳамин ғавғои рӯз бехабар аст, метавонад ки омӯзад барои худ қабул кунад. аммо эҷодиёт инам гӯем як чизе ки майнаи сар бояд як чизе бидиҳад. давоми рӯз як мутолиа мекунад, як мебинад, баъдан ин қадар информация зиёде ки рӯзона ҳаст ва шахс бояд ҳамаи онҳоро ҷудо кунад. шарт нест ҳамаи онҳоро ба ёд бигирад, не? бале. барои барномасозон чӣ хел аст? барномасозонам монанди ҳамон эҷодкорон, як шакли эҷодкорӣ ҳам ҳисоб мешавад барномасозӣ. асосан шабона бисёртар кор мекунам ва он қадар саҳар барвақт хистана нағз намебинам. барномасозӣ ҳам гуфтед эҷодкорӣ аст, лекин фақат маблағаш фарқ мекунад. эҷодкор маблағи камтар мегирад, барномасоз маблағи зиёдтар мегирад, не? ё ин гапҳоро шумо ягон ҷода намегӯед, не? баъзан чиз. хуб, Саъдӣ, шумо бештар худро кӣ мешуморед? блогер, муаллими забони англисӣ ё як фаъоли ҷомеа? умуман ба назаратон шумо зиёдтар кӣ ҳастед? зиёдтар фикр мекунам ки муаллими забони англисӣ ва фаъоли ҷомеа ҳам гӯя мешавад. блогерӣ ин як касб шудааст барои мо, барои мардуми зиёд, шогирдони зиёд пайдо кардан. ҳатто мардуме ки мисол дар синфхонаи мо нестанд, дар рӯпарӯи мо нестанд, ба онҳо дарс гуфтан барои онҳо як имконият додан аст. яъне ман ҳам блогер метавонам гуфта, ҳам муаллими забони англисӣ метавонам. умуман ҳамин идея чӣ хел пайдо шуд? рӯз ёдатон аст якум наворе ки шумо доштед ҳамчун як муаллим эфир баромадед, ба ёдатон аст чӣ хел буд ҳамин? бале, идеяи блог кардан гӯям аз даври донишҷӯӣ пайдо шуд, вақте ки мо бо китобҳои русӣ мехондем дар донишгоҳ. кадом донишгоҳ? донишгоҳи давлатии Кулоб. ман дар онҷо таҳсил кардам 4 сол. факултаи филологияи хориҷӣ. бале. дар онҷо таҳсил мекардем, китобҳои Аракин буд. бисёр як мушкил буд аз нигоҳи англисӣ нево аз нигоҳи забони русӣ, барое ки барои бигем донишҷӯёни рус омода шудааст он китоб ва барое ки ту бо он китоб омӯзӣ, ту бояд грамматикаи забони русиро дар сатҳи хуб донӣ ки дар онҷо таҳлилу муқоисаву дигару дигар ҳама бо забони русӣ омода шудааст. ва вақте ки ман бо он мехондам, мисол ҳисоби ки русии ман гӯем ба дараҷаи аъло не ки хуб буд назар ба дигар ҳамкурсонам, дигарон ҳам мефаҳмиданд. ва баъдан ман бисёртар видео дарсҳо тамошо мекардам дар ютуб бо забони русиву бо англисиву дигару дигар. бениҳоят сода мефаҳмонданд, гӯем ба як таври ҷолиб мефаҳмонданд мусиқиву кинову дигару дигар. ва ман ба ҳамкурсонам мегуфтам ки барои чӣ шумо тамошо намекунед? сода мефаҳмонад, фаҳмо аст, дигар чиз аст, хазиқ аст. мегуфтанд ки барои инро фаҳмидан мо бояд як забони дигар омӯзем. яъне онҳо ҳамаш ба забони русӣ буданд. аз ҳамон вақт як идея пайдо шуд ки агар ман тавонам дар оянда видео кунам ё ки дигар чиз кунам, ҳатман ба забони тоҷикӣ, ба забони содаи тоҷикӣ мекунам ки масалан касе ки аз деҳа аст, касе ки русиро намедонад, омӯзад. баъди донишгоҳ вақте ки дар маркази амрикои Кулоб ба кор даромадем ва дар онҷо шароит буд, ҳама чиз фароҳам буд, ҳам интернету камераву дигару дигар. баъдан якум бигем навори худро сабт кардему бо забони тоҷикӣ аз ҳамонҷо шурӯъ кардем. як савол аз куҷо пайдо шуд? мафҳуми як савол ин дертар пайдо шуд, аз ҳисоби ки мо нахостем ки як чизи муқаррарӣ шавад, яъне муаллимонро мардум чӣ гуна
میگم تصورشون است بور در دستش در نزد دوسکا و بعدا ما خواستم که یک چیزی اینتراکتیوی شود یک سوال من خواستم که در یوتیوب من نوارهای دراز دارم و در اینستاگرام خواستم که نوارهای کوتاهی میگم یک کلمه با یک درس یک چیز آموزاندم بود از همین سبب سر کردم با یک سوال یعنی یک سوال فلان چیز چی میشود بعدا دیدم که از طرف مردم خوب قبول شد بعدا دوام دادن گرفتیم و رفتن گرفت فهمم خب در مورد برنامه‌ها من می‌خواستم که از امیر قربان پرسم من شما فقط برنامه‌های تعلیمی می‌سازین یا دیگر برنامه هم دارین در پورتفولیو خود ما نام حتی همون شرکتی که داریم دانش سافت است مقصد ما بیشتر اهمیت میدهیم به همین برنامه‌های سمت سوی معارف تعلیمی و نگفتن نموند که ما از سال 2011 هست که به همین برنامه سازی دست زدیم اولین شده فرهنگ زبانی تاجیکی کتابی که هست 2 جلد سال 2008 از نام جناب عالی چاپ شده بود ما همونا گرفته برای تلفن اون دوره نوکیا بودند برای همونا برنامه ساختیم و حتی از مرکز پتنتوی اطلاعاتی شهادتنامه درباره همین کار هم داریم و بعداً سال 2013 دیمی برنامه‌ای که عین زمان تقریباً 500,000 آدم اون گرفتگی هستند داوطلب همون با یکی از رفیقای نزدیکمون اکای مراد یک جای اون تهیه کردیم و برای آماده شدن به مرکز ملی تستی است تست‌های زیاد دارد یعنی که از هر یک فنایی که هستند و همیشه رفت و ایده خودی واژه‌آموز باشدم مقصدش اساساً همون کمک کردن در با راه آسان از یاد کردن کلمه ها همین بود و مواد جمع کردن رو از سال 2018 شروع کردیم. خب شناساییتون با سعدی چه خیلی بود؟ شناسایی با میر قربان از طرف میر قربان شد وقتی که من بلاگ خود را شروع کرده بودم این تقریبا 2021 بود با فکر من 2018 19 پیش از 19 شروع کردم 2020 بود اگر گویم خطا نمیکنیم میر قربان یک سمینار داشتن در کلوب اومدن و من زنگ زدن که خیلی یک بخوریم من بلاگ شما رو دیدم به نهایت جالب است بعدا از اونجا شروع شدیم اول یک صحبتی گویم دوستانه بود یگان لایحه یگان چیز نبود بعدا این ایده واژه‌آموز دیرتر پیدا شد بعد که من کتاب خود رو نوشتم یکون کتاب خود رو با دوستم شیرزاد تقی مرودف نوشتیم 1001 کلمه ضروری که به نهایت مشهور است این حال بین آموزندگان زبان انگلیسی اون کتاب رو نوشتیم یک مشکلی دیگر پیدا شد بعد کتاب دسترس کردن کتاب با مردمی که بیرون از تاجیکستان بله اونا می‌خواستن شکل الکترونیک کتاب رو داشته باشن و با میر قربان مراجعه کردم که میخوام همین کتاب رو شکل الکترونیش رو تشکیل کنیم که مردم دسترسی داشته باشند از اروپا و از آمریکا و دیگر جایی که بچه‌های ما مهاجرن بعداً پیشنهاد میر قربان شد که منم یک ایده دیگر دارم ایده ساختن چنین برنامه الکی یک چند موادها آماده کرده ایم جمع کرده ایم بعداً گفتیم که خیلی یک جا سر میکنیم و شروع شدن همین کاری واژه‌آموز که الکی به نزدیکی 3 سال میشه اکثریت هنرمندان حتی اکتورها وقتی که اجرا میشن 3-4 سال کار میکنن یک جنجال میشن و میرن ولی در نقشه شما نیست خیلی جدا شدن نه هنرمندان حافظان نمیدونم ما معلم جنگل نیستیم من نظر شما سعدی چی است مثلا معلمانی که در مکتب درس میدن مکتب‌های میانه نظرشون با شکل درس دیگه شما چی خیال است و آیا کسی از اونها یگان واکنش نشون داد با شما یگان چی گفت مثلا تعریف کرد یا نمیدونم ایراد گرفت برین گونه تو نه خوشبختانه ایراد از طرف یگان معلم گرفته نشد در مسئله کاری فعالیتی ما تعریف چی تعریف هست منتداری هست چون که اینم گویم یکی از کارهایی هست که با اونها هم کمک رسانده میتواند چون که موادهایی که ما تشکیل کردیم ویدیو نمورهایی که ما تشکیل کردیم در عموم برای اونها هم یک ایده میدهد برای شاگردانش مثلا یک چیزی فایده میرسد برای ما از طرف معلمان همکسبانه یگون چیز نیست و من گویم با معلمانی مکتب‌های میانه و خالی گویم سر تعظیم فرود میرم برای مهنتشون که به نهایت مهنتی سخت میکنن من خودم 1 سال در لیسه رقم 3 در شهر کلاب کار کردم به نهایت دشوار است بیاید در مورد تفاوت صحبت کنیم پوشیده نیست که مثلا در کورس زبان انگلیسی یک نورس در 3 ماه 4 ماه زبان انگلیسی یاد میگیرد چرا در مکتب در 8 سال 7 سال یاد نمیگیرد برای چی کمبودی است اینجا
از تجربه خودم گپ میزنم. من هم در دانشگاه کار کردم، هم در مکتب و هم در مرکزهای آموزشی و باز هم شاگردهای ایندیویدوالی دارم، فردی. مشکلی مکتب از نگاه من این است که در مکتب نه همه با اون اختصاص شوق دارن. یعنی هست خواننده ای که میخواد در آینده مهندس شود، هست شاگردی که میخواد دکتر شود، هست شاگردی که میخواد دیگر کسب باشد. یعنی نه همه آنها برای زبان انگلیسی شوق دارند. یعنی که کدام یک موتیواسیون ندارند. بله، در اینجا علاقه صنف بچه‌ها گروه جدا میشود. بعضی‌ها در انگلیسی در کار است، گویم با قول آنها پیش می‌نشینند، بعضی‌ها در انگلیسی در کار نیست، در فهمیش خودشون انگلیسی در کار نیست، آنها خفا می‌نشینند یا که آماده نمیشن برای درس دیگر مشکلات. وقتی که همه گویم با یک فکر نباشند، рафти дарс халалдор мешавад. медонед ман ҳамин саволо ба бисёриҳо дода будам, вале ҷавоби шумо маро бисёр қаноатманд кард. воқеан ҳамин ҷавоб бисёр аҷоиб аст. вақте ки шахс худаш кор мекунад аллакай мефаҳмад. масалан ман оли акнун фикр мекунам ки воқеан ҳамун бечора дигар маҷбур аст ки ҳамунҷо бояд бишинад, барои ки вақти дарсиш аст ӯ бояд бишинад ҳамунҷо, дигар илоҷ нест, барои ки муаллим ҳасту нест мекунад. назари шумо чӣ аст Мирқурбон? ҳаст боз ягон чизе ки масалан дар мактабҳо агар ҷорӣ шавад ба назари шумо сифати таълим хубтар мешавад, махсусан омӯзиши забони англисӣ? ман фикр мекунам ки агар бо методҳои наве ки ҳастанд, методҳои омӯзиши забони англисӣ, яъне ки дар раванди таълим ҷорӣ кардани технологияҳои нав, ҷорӣ кардани яъне ки тарзи калимаазёдкунӣ, чунки мисол насли ҷавон, насли наврасе ки ҳозир дар мактабҳо таҳсил мекунанд, онҳо ҳаррӯза бо ҳамун гадҷетҳо, бо телефонҳо, бо компютер саркор ки доранд, онҳо дар ҳамун чиз шавқашон зиёдтар аст. ман фикр мекунам ки агар ҳамин чиз иҷоза дода шавад ва дар шакли дуруст агар ба роҳ монда шавад, мумкин ки фоизи нафароне ки шавқашон бештар мешавад дар даврони мактабӣ зиёдтар мешавад. саволе ки барои чӣ дар марказҳо тезтар ёд мегиранд нисбати мактаб, ман фикр мекунам дар кадом ҳолат одам ба марказ меравад? дар ҳолате ки вақте ки вай маҷбур аст, яъне ки дар рафти кораш забони англисӣ зарурат шудагӣ аст, ё дар вақти таҳсилаш, ё бояд хориҷа равад хондан, ё ки дигар, яъне ки дар вақти чизе ки ройгон аст уна қадр намекунанд, фикр мекунанд ки вақте ки пул медиҳад. бале як чизи оддӣ. ин фикри ман аст. муаллимони азиз дар мактабҳои миёна, шумо дарсотонро пулакӣ кунед, он вақт сифати таълим хубтар мешавад. саъди биёед шумо бо забони англисӣ гӯед ки ҳоли бахши реклама аст ва барномаи имкон баъди бахши реклама идома меёбад. шумо дур наравед, идомаи суҳбати мо ҷолиб мешавад. Кани? Dear audience, now we will move to advertisement for minutes and then we will be back in the for the iмкон чиз мешуд барнома имкон програм. خلاصه شنونده عزیز، همون گپی گفتگی اکای سعدی. رقم تلفن اداره رکلام 41 در موج برنامه امکان با سبحان، گپ و خبر و ترانه و نوا مستقیم و بی تکرار. شنونده عزیز، ما صحبت داریم با سعدی طاهرزاده، استاد زبان انگلیسی و با میرقربون نعیمов، برنامه‌ساز واژه‌آموز. یک برنامه بسیار خوبی است که امیدوارم شما دربارش معلومات دارید و شما هم سوالای خود رو میتونید پیشنهاد کنید. البته بعضی سوال‌ها اینجا هستند که من البته اونها رو پیشنهاد میکنم. дар мавриди забони тоҷикӣ навишта аст ҷак шунандаи мо. масалан то кадом андоза донистани забони тоҷикӣ барои омӯзиши забони англисӣ мусоидат мекунад ва оё шарт аст ки масалан шумо грамматикаи забони тоҷикиро хуб донед ва баъд забони англисиро омӯзед? фикр мекунам грамматикаи забони тоҷикиро донистан зарур аст, аз сабабе ки вақте ки шумо дар дарсҳои грамматикии забони англисӣ шурӯъ мекунед, ҳатман ки дар он ҷо исм аст, сифат аст, феъл аст, масдар аст, дигар аст. агар ки онҳоро бо забони тоҷикӣ надонед, ин мушкилтар мешавад. яъне шумо фарқ байни калимаҳо гузошта наметавонед. масалан дар забони англисӣ ҳаст калимае ки ҳам исм аст, ҳам феъл ва ҳангоми истифода агар шумо надонед ки дар ин ҷо ба маънои феълӣ омадааст ё ба ин ҷо ба маънои исм омадааст, мушкил мешавад тарҷума кардану онро фаҳмидан ва дарк кардан. ва агар забони тоҷикӣ ё грамматикашро хуб донад, агар дар сатҳи аз 1 то 10 гирем, агар 10 нем 6 7 5 донад ақаллан, яъне фарқ байни исму феълу дигар чизҳоро донад, ин бениҳоят кори муаллимро осон мекунад ва фаҳмиши талабаро худашро, чунки мегӯяд ки ин ҷо исм аст ва намун
пайҳам омадани калимаҳон дар забони англисӣ ва тоҷикӣ каме фарқ дорад. Масалан дар англисӣ аввал ҷонишин меояд, баъд феъл меояд, баъд дигару дигар. дар тоҷикӣ баръакс мешавад. Яъне ман ба мактаб меравам, феъл дар забони тоҷикӣ охирон аст. Дар англисӣ бошад, дар аввали ҷумла меояд. Агар инҳоро донад, фикр мекунам ки басанда аст барои омӯхтани забони англисӣ. И что, надо ему навести, что проблема в другом. Много учеников в классе, главное, нет методики преподавания языков. Яъне ки дар синф ҳам талаба зиёд аст навиштанд ва ҳам як методикаи хоси дарсдиҳии забон нест, забони англисӣ нест. Шумо бо ин андеша розӣ ҳастед? Ман розӣ ҳастам, чунки дар марказҳое ки хосан забони англисӣ меомӯзанд, ки дилхоҳ забон меомӯзанд, дар онҷо аз ҳама зиёд 12 нафар иштирок мекунад ва давомнокии дарс дар онҷо 1.5 соат аст. Не бо ҳар як талаба зиёда аз 5 дақиқа 7 дақиқа сарф мешавад агар тақсим кунем. Дар мактаб ин 45 дақиқа аст ва дар онҷо мутаассифона то 20 нафар 24 нафар ҳаст. Яъне ин танҳо 2 дақиқа мерасад барои як талаба, дар онҷо имкони таҷриба кардан, гап задан намешавад. Яъне як калимаро агар аз 10 кас пурсӣ, дарс тамом мешавад. Варианти идеалӣ чанд кас аст? Бояд чанд кас бояд дарс нишиста бошад? Идеалӣ 8 то 10 нафар. 8 то 10 нафар. Хуб, бибинед, биёд дар мавриди воҷаомӯз суҳбат мекунем. Тасаввур кунед ки як нафар ҳоли моро шунида истодааст ва умуман намедонад ки чӣ барнома аст ҳамин воҷаомӯз. Чӣ хел шумо маърифӣ мекунед? Чӣ барнома астанд? Барномаи воҷаомӯз ман маърифӣ мекунам ҳамчун ёридиҳанда дар омӯзиши забони англисӣ қисмати калимаҳо. Яъне дилхоҳ забон аз калима вобаста аст. Агар шумо калима надонед, сад грамматика хонед, сад дигар чизҳо омӯзед, гап зада наметавонед, чунки дилхоҳ забон аз калима вобарат аст. Яъне асоси забон аст ва чанд қадаре ки шумо калима аз ёд кунед, ҳамон қадар омӯзиши забони шумо беҳтар мешавад, чунки вақте ки шумо калима доред, фақат бо грамматика як ҷо ба ҷогузорӣ мекунеду тамом суҳбат мекунед. Ва хатогии аксарияти мо дар он аст ки бисёртар бачаҳо фокус мекунанд, тамаркуз мекунанд дар омӯзиши грамматика ва наметавонанд давом дода, чунки грамматикам беканор аст, қоидаҳои бисёр дорад, нозукиҳои бисёр дорад ва ҳангоми фикр баъд фикр мекунам ки дар ин ҷо инро истифода барам ё дигарашро, инаш буд ё инаш буд. Ин як тарси талабаро барои гап задан зиёдтар мекунад. Умуман барои касе ки мехоҳад фақат барои гапзании худаш, масалан барои сафар кардан англисиро ёд бигирад, ҳамин грамматика даркор аст барои ӯ? Не. Ва курсҳои мо доранд, мо дорем ҳамин гуна курсҳое ки онҷо грамматика намеомӯзанд, фақат гапзаниро ёд медиҳанд, ҳаст ҳамин чиз? Акун акай Субҳонҷон, бе грамматика, бе омӯзиши грамматика намешавад, чунки бояд як тартиби гапзанӣ бошад. Лекин бисёр фокус кардан ба танҳо грамматика ман розӣ нестам, мумкин баъзе аз муаллимон бо ман розӣ набошанд, лекин ман фикр мекунам калима донистан бисёртар хубтар аст барои як шахсе ки гӯем гуфти шумо сайёҳ аст ё ин ки як чиз мекунад, фақат ҳамон калимаро ки дони фарз кардем ба қаҳвахона меорад кофи. ҳамон кофи ки гуфт ба ӯ кофи дода мешавад, ё ин ки агар калимаи иваз карданро донад барои пул change. ҳамин калимаро ки донист аллакай аз он тараф фаҳмида мешавад матлаби ин ки бояд пулинро майда кунем, дигар чиз кунем. Яъне забон худаш ин барои ифодаи фикри шумо ба дигар, яъне фикратон ки бо як калимаам агар гуфта тонистед, ин басанда аст. Лекин агар бахшиш гапатонро бурдам, агар касе ки расман кор кардани аст, ҳамчун омӯзгор ё ин ки дар ягон ширкати хориҷию дигар ё ки бо ҳуҷҷатҳо, ҳатман дар ин ҷо омӯзиши грамматика муҳим мешавад, чунки ин корҳои расмӣ аст ва дар ин ҷо хато кардан иҷозат нест тамоман. Хуб, Мирқурбон, ин барнома пулакӣ аст ва чӣ хел метавонанд пайдо кунанд ва истифода баранд? барнома дар ду шакл пешниҳод карда мешавад. боргирӣ кардани он комилан ройгон аст. Вақте ки боргирӣ мекунанд, метавонанд ки аз Play Market барои одамоне ки телефонҳои Android доранд ва аз App Store барои нафароне ки iPhone доранд метавонанд дастрас кунанд ва дар шакли ройгонаш 7 категория тақрибан 1500 калима ройгон пешниҳод карда мешавад. Хуб, яъне ки метавонанд ки шурӯъ кунанд, бинанд ва шакли премиум ам дорад, яъне шакли пулакии барнома, лекин он қадар нархи гарон ам нест. Якчанд функсияҳои ки умуман дар барномаҳои то ҳол дар барномаҳои тоҷикӣ истифода нашуда буданд мо ҷорӣ кардаги ҳастем. Аз он ҷумла зеҳни сунъӣ, яъне ки талаффузи худи хонандаро месанҷад, баҳогузорӣ мекунад, реҷаи батл, яъне ки мусобиқа, метавонанд ки байни ҳамдигар мусобиқа кунанд ки тезтар ба суолҳо посух медиҳад ва дигар функсияҳое ки вай ҳастанд ва дар шакли
بگیم پولاکیش تقریبا 18000 کلمه در دسترسی میکنند که برای هر یک کلمه و رسم، تلفظ اون، ترانسکریپسیون اون، طرز نوشتن، طرز درست خواندن اون، ترجمه تاجیکی و ترجمه روسی، یعنی حتی آدمانی که زبان روسیه شون بهتر است اونها هم میتوانند که این برنامه را استفاده برن افغان زبان تاجیکی شون و намунаи ин барнома ҳаст аналог дигарҳо ҳам доранд ин хел барнома дигар ширкатҳо дигар коргоҳҳо ё дигар масалан барномасозон ҳамигуна доранд барнома ба ҳамин монанд дар тоҷикистон ё ки дар тоҷикистон дар тоҷикистон не ба фикрам ки нест ҳаст якчанд барномаҳое ҳастанд ки ба мисли китобҳои луғат фақат калима ҳаст тарҷумааш ҳаст лекин аз мо бисёртар кӯшиш кардем ки он калимаро талаба машқ кунад. یعنی ما 8 نمودی مشق در برنامه وارد کردیم که وقتی که یک کلمه رو می‌آموزد وای از ترجمه انگلیسی به تاجیکی انتخاب میکند، از تاجیکی به انگلیسی انتخاب میکند، کلمه رو گوش میکند، مینویسد، کلمه رو گپ میزند. یعنی همه 4 مهارتی که برای آموزشی کلمه هست و 4 نمودی مهارت آموزشی که از کینستیکی و دیگر همه این رو ما در برنامه جا کردیم که مثلا شاگردی که کلمه را یاد کرد و حتما باید طرز درستی تلفظ کلمه را داند، طرز نوشتن آن را پورا تواند. مثلا اگر دکتر باشد مثلا دکتر پورا نوشته بتواند. یعنی هر یک حرف را هم املاش همش چیز رو در برنامه با 8 نمودی مشق می‌آموزیم. بعضی فکر میکنن که معلم حتما در کار است، یعنی که شخص باید با معلم روبرو درس آموزد، اما شما جایگزین این هستین که آنلاین درس ها این نتیجه خوب میدن. با فکر شما کدام وریانت بهتر است؟ یا این وابسته به خود شخص است که چه خیلی می‌آموزه؟ اکنون در برنامه‌ای که ما کردیم این چیزی که گفتیم برنامه ایلاوگی است و برای آموزشی پوره انگلیسی حتما که اگر از زینه‌های پایانی باشند معلم در کار است، چون که همون بازارا باید به طلبه فهموند. هست چیزایی که اگر معلم نفهموند طلبه خودش درک کردن نمیتواند. فقط خودآموزی میشد در سطح элементари болотар ё ин ки принтер болотар баъд талаба метавонад ки худомӯзӣ кунад. бале хуб бубинед баъзеҳо интихоб мекунанд марказҳоеро ки онҷо соҳибони забон кор мекунанд, яъне кадом як шахсе аз кишварҳои аврупо ва амрико ва аз кишварҳои дигар яъне бартарӣ медиҳанд. баъзе бачаҳои мо фикр мекунанд ки агар соҳиби забон дарс бидиҳад хубтар аст. ин то кадом андоза андеша дуруст аст ба назари шумо ё куҷояш нодуруст аст ин андешаро? фикр мекунам صاحبی زبان درس دادنم یک مهارت خوب است، چون که اولا ما طرز تلفظ درستی کلمه ها رو می‌آموزیم از آنها و بعداً اگر از زینه‌های پایانی باشد برای طلبه کمی دشوارتر می‌شود، چون که نه همون بازارا ما باید به زبان تاجیکی خودش فهمونیم که این سرخ است، این کبوت است، این است، یعنی همون بعضی مقدمه‌ای رو. اگر زینه‌های بالایی باشد برای تجربه کردن سخنگویی پرکتیک و دیگر حتما که صاحبان زبان برتریت دارند. لیکن در بعضی از مرکزهایی که در دوشنبه هستند صاحبان زبان نیستند. آنها مثل ما زبان انگلیسی زبان دومی آنها است. از گانا و از دیگر جای فوتبالیستایی که برای ما میان آنها رو میارن. میگم بچه‌اش مردم خوب میباشن خارجی درس میدهد گفته. اونم خارجی هم گفتم زبان انگلیسی رو خودش آموخته است. یعنی میتواند که وای خطا داشته باشد، میتواند در اکسنتش در تلفظش خطا داشته باشد. انا یکم معلم زبان انگلیسی نمیگه. شما بار اول گفته استودید میدونین؟ بعد این فکر میکنم که بعد این برنامه البته از مرکزهای آموزشی به شما زنگ میزنن اکای سعدی میگه پا گفتن در کار نبود. عموما مشکل ترین حالتی که در وقت درسدهی شما روبرو شد یادتون است؟ دشوارترین چیزی که مثلا در معلمیتون بود چی است؟ دشوارترین فکر میکنم این همون در لیسه بود. در وقتی که در مکتبی هم لیسه کار میکردم در شهر کلوب، بسیارتر وقتی که میخوای فهمونی یک برنامه رو یک موضوع رو پورتر، اما طلبه ها هوششون در دیگر جا است گوش نمیکنن، یا اینکه وقتی که میگوید که فهمیدیم و باز پرسی میکنی که فهمیده است یا نه، تماما دیگر چیز میگه. میفهمی که نفهمیدن. میفهمیدی که نفهمیدن، که میفهمیدی که بخاطر گیم روشون اسیو کردن. تماما هوششون در دیگر جا فهمیدیم میگم بعد نفهمیدن. انا همین حالاتو بگم وزمی‌تر است. برای من با معلمان مکتب گویم یک احترامی خاصه دارم، چون که بی‌نهایت دشوار است کار کردن. برای که من از دیما کسی میاد که گفتیم میر قربان محتاج است با آموزش یعنی همین زبان و یگان فکری دیگر ندارد، هوسمند است، میاد مهنت میکند. برای ما این کار خیلی آسان است، لیکن برای مکتب میانه معلم مکتب میانه خیلی دشوار است. خب من یگان اسرار خاصی برای آموزش زبان انگلیسی هست؟ مثلا گفتم میتونید که کیها باید خودشون غم ندین، یاد نمیگیرید شما
ҳастанд ҳамин гурӯҳи мардум? ҳастанд одамое ки мехоҳанд дар 3 моҳ ёд гиранд. одамое мехоҳанд ки барои мо менависанд ки ман баъди 3 моҳ фалон ҷо сафар дорам, бояд англисиро ёд гирам, ё ин ки баъд аз 2 моҳ мо дар идора имтиҳон дорем, ман бояд англисиро ёд гирам. онҳо ёд намегиранд, чунки касе ки вақт талаб мекунад ки ман дар 6 моҳ, дар 1 моҳ, дар 2 моҳ бояд ёд гирам, ин аллакай гӯем ба психикаи онҳо таъсири бад мерасонад, чунки онҳо саросима ҳастанд, диққат наметавонанд. омӯзиши англисӣ ин пайҳамӣ аст, пайдарҳамӣ аст. шумо ҳар рӯз бояд гӯем бе прогул ёки бе чиз кардани дарс ҳатман хонед, омӯзед. ин як пайвастагӣ аст. пайвастагӣ набошад, шумо наметавонед забон осуд кард. ҳаст мавзӯе ки мардум бисёртар аз шумо мепурсанд дар кӯча, дар роҳ, дар интернет, дар эфирҳои мустақим? аз ҳама саволи маъмул акай субҳон ин чӣ хел англисиро омӯзем? аз ҳама саволи маъмул мо чандин борҳо дар наворҳои худ инро ҷавоб додем ва айни ҳол барои ман вақте ки ҳамидро менависанд, ман мегӯям ки барои англисӣ чӣ кор кардесай? баъд мега оли ҳичи, оли ҳичи накард. хай мегӯм сарка дарса, баъд маълум мешава. яъне вақтеш ки мам сафар биромадем, баъд маълум мешава ки чӣ дар кор, чӣ кор кандар кор, чӣ кор кандар кор. одамон мутаассифона ҳам хел шахсое ҳастанд ки як умр нақша мекашанд, ҳеҷ вақт сар намекунанд. аз ин маълим мепурсанд, аз ин маълим мепурсанд, аз ин маълим мепурсанд, чӣ хел англисиро сара кунем? оз агар ҳамун савола махшавтам аймада хуб ҷавоб метавам, лекин сар намекунад. медона курс ҳаст, медона барнома ҳаст, медона китоб ҳаст, медона ютуб ҳаст, медона марказ ҳаст, маълима мешнаса, китобура дора, сар намекунад. ин ҳам мисли онҳое аст ки як ҳаёт сигоркаширо партофтаниан, ин рӯз пагоҳ дига ва ҳеҷ неки партофтани ё рӯзи душанбе машқа сар кардан, ё машқа сар кардан ҳар рӯзи душанбе. хуб, ман назаратон ба танқид чӣ аст? вақте ки масалан танқид мекунанд, вақте ки масалан мегӯянд ки ин хуб нест, вақте ки масалан ягон эрод мегиранд, чӣ қабул мекунед шумо ина? барои ки интернет як майдони бисёр васеъ аст, онҷо мардуми дорои фикру зикри ҳархела, дорои донишҳои ҳархела менависанд. ҳаст ҳолате ки сахт мерасад гапошон? ҳаст ҳолате ки сахт мерасад. одатан ман комментҳоро аз гӯем одамҳои муқаррари аҳамият наметиҳам. ин бисёртар кӯдакон ҳар чиз менависанд. вақте ки профилаш медарои мебинӣ, ё кӯдак аст, ё ки расм надорад, ё номаш намедонам, king of фалон фалон ҷо навистагӣ, профил закритӣ. онҳо он мардуме ки худашон пинҳонӣ ҳастанд, маълум нест ки аст. барои мо ҷавоб наметиҳем, аҳамият наметиҳем. лекин барои ман бисёртар як бор гӯем сахт расид ин комментҳои фейсбукӣ аз ҷониби рӯзноманигорон. хуб, ки ту забонро таҷавуз кардӣ, ту хоини, ту забонро лаҳҷавӣ истифода мебарӣ, коста мекунӣ дигару дигару дигару. вақте ки шумо дарсҳои интерактивӣ медиҳед. бале, ман бо лаҳҷа мебарам саҳифаи худро дар инстаграм, бо лаҳҷа гап мезанам, суҳбат мекунам ва бисёртар ана ҳамин усули маро танқид мекунанд, гап мезананд, гапҳои қабеҳ ҳам мезананд, сахт ҳам мезананд. рӯзноманигороне ки шояд забони англисиро намедонанд, намхел? акун англисӣ донистан надонистанашро намедонам. баъд як лайфхак, шумо вақте ки танқид мекунанд бо забони англисӣ навиштан инам мешавад. бубинем чӣ мешавад. баъд гуфти ҳамон масъал ки замбур газед алам кард, шита барам кард. баъд як рӯз хондам ҷамъ шуд. баъд як навор кардам, як 5 дақиқа. манам сахт гап задам, гуфтам ки ин қадар забонро ки дӯст медоред, чаро ки дар донишгоҳҳои мо то хол китобҳои русиро истифода мебарем, шумо ин қадар забони русиро дӯст намедоред? ё ки чиба дар мактабҳои мо олиам маводҳои тоҷикӣ кам аст, чиба дар шабакаҳои иҷтимоӣ маводҳои иҷтимоӣ кам аст. расман мо ягон ба ғайр аз як ё ду китобе ки ангушшумор ҳастанд, дигар китобҳои омӯзиши забон надорем. ин гуна ҷавобҳо гем ба қавле додаму дигар чиз кардам. ва гуфтам ки ин усули дарсдиҳии ман аст, яъне ҳар як муаллим як усули худашро дорад. ин усули ман аст, бо забони ҳамун талаба хонанда он гап мезанам, бо забони фаҳмо бо забони фаҳмои худаш ки дарк кунад. агар ман гӯем ба сатҳи академикӣ забони тоҷикӣ гап занам, касе гӯш намекунад. ҳамун аудитория ки ман дорам, касе гӯш намекунад. яъне ман як қисми гӯем аудитория гирифтам ва як усули худам хат ба онҳо суҳбат мекунам. вале зиёданд нафароне ки шуморо дастгирӣ мекунанд, хел аст? ҳатман. рақами телефони идораи реклама 4141. дар мавҷ барномаи имкон бо субҳон, гапу хабар ва таронаву наво, мустақим ва бетакрор. мо мустақиман суҳбат дорем
бо ду нафар аз меҳмонони бисёр хуби мо дар эфир умедворам ки ҷолиб аст, шавқовар аст. бо Саъди Тоҳирзода суҳбат дорем ва бо Мир Қурбон Наимов, устоди забони англисӣ ва барномасози вожаомӯз. Хуб, биёед Саъди дар бораи он суҳбат кунем ки умуман ҳамин дарсдиҳӣ дар интернет ягон манфиати пулӣ дорад, манфиат молиявӣ? манфиати молиявӣ, агар шумо марказ дошта бошед, агар шумо гем ҳаррӯза дарс гӯед, манфиат ҳатман ки дорад, барое ки барои шумо шогирд пайдо мешавад. ин мисли он ки як духтур дар эфири радио барнома дошт ва ҳамеша камакак дар бораи беморӣ суҳбат мекард, бо ҳамон шунаванде ки занг мезад ва мегуфт ки давом шама дар марказ мегум, биё марказ. бале ҳамин хел аст. чунки муаллимоне ки мо аллакай бо онҳо ҳамкорӣ дорем ва кор мекунем, ҳамашон блоги худшонро ба мақсади шогирд бисёртар гирифтан доранд. нест муаллиме ки ҳамчун як блогер баромада суҳбат кунад ва ягон манфиати пулию молӣ надошта бошад. ман чанд навора ҳамин бегоҳ тамошо кардам аз бачаҳое ки забони англисӣ дарс медиҳанд, бо усулҳои гуногун, бо лаҳҷаи гуногун, бо методикаи гуногун, ва баъзешон иддао доштанд ки ман бепул баротон дарс медиҳам. яъне онҳоро шумо ҳам тамошо мекунед, умедворам чихел қабул мекунед. ин хуб аст ё баръакс? ака субҳон, ин масъала бисёр як масъалаи гӯем рӯзмарра ҳаст. баъд аз ин мушкилиҳое ки дар хориҷа пайдо шуду дигар бисёр муаллимон гӯем ба қавли як дардашон кард ки мардуми мо аз надонистани забону дигар муҳтоҷи дигарон шуданд ва ин пешниҳодро мо як гурӯҳи муаллимони забони англисӣ дорем, пешниҳоди морам кардем, лекин мутаассифона ҳар чизе ки ройгон аст ака субҳон дур давом намекунад ва онро пурра ҷиддӣ намегиранд хонандагон. аз тарафи муаллим ин пешниҳод чандин бор ҳаст, лекин мардум онро ҷиддӣ намегиранд, чунки як рӯз мегӯяд хай прогул кардем, ки нарафтем ҳичгам пагоҳ мерем, дигар мерем. ин морам таҷриба доштем дар маркази худам, мо 15 нафар аз оилаҳои камбизоат гирифтем, дарс додем. дар давоми як моҳ аз он 15 нафар як нафараш мо. оно чаро рафтанд, намехостанд ё вазнин буд? барнома вазмин аст, мегӯяд шаб дер мешавад, торик мешавад, мо наметонем омада, ин духтар аст, ин фалон аст гуфта ба ҳар баҳона 14 нафар 14 намуд баҳона доштанд ва ҳамашон тарк карданд. лекин касое ки пул медиҳанд, гуфти шумо шабро шаб нагуфта, бегоҳро бегоҳ нагуфта, духтару писарро нагуфта, ҷудо накарда омада дарсошо хонда рафтесан. ин як масъулият ҳаст. хуб Саъди, дар забономӯзӣ ман мехоҳам ки ҳар ду шумо ҷавоб диҳед. дар забономӯзӣ нақши волидон чӣ хел аст? масалан агар мо маҷбур накунем баъзе фарзандомона, онҳо намераванд бо хоҳиши худашон, не? ё шояд моҳияти ҳамин забономӯзиро шояд ози нафаҳманд. нақши падару модаро волидон чӣ хел аст дар ин самт? нақши волидон ман фикр мекунам ки дар ҷои аввал меистад. чунки агар кӯдак бошад, ҳеҷ вақт кӯдак худаш намеояд аз бозӣ, аз футбол биёяд дар синф нишинад ё ки дар марказ биёяд дарс хонад. ҳатман ки волидайн онро ба марказ равон мекунанд ва моҳияти муҳим будани забонро волидайн мефаҳманд, чунки кӯдак худаш намефаҳмад, он дар фикри он бозию дигар чизҳо аст. ва гӯем тафтиш кардану назорат карданам аз волидони вобаста аст, чунки вазифае ки мисол мо барои бача медиҳем ки худаш тайёр кунад, омода кунад, такрор кунаду дигар. инро агар волидайн назорат накунад, талаба омода намешавад ва ба дарси дигар меояд, мо бо ӯ мешинем, бо он вазифаи хонагиша кор мекунем давоми як соати дигар. ман фикр мекунам ҷои якум аст. назари шумо чӣ аст? бале, агар ки волидон тафтиш накунанд, мисол ки фарзандам шумо то кадом дар чӣ хонда истодаи, чӣ кор карда истодаи, вазифата карди ё ки не, ё ки ақаллан занг зананд ҳамон марказ ва пурсанд аз роҳбар ки аз муаллими ҳамон ки дарсҳо медиҳанд. то агар ҳамин кора накунанд, қисми зиёд, ҳама не, мо ҳама гуфта наметавонем, мисол кӯдаке ҳастанд, онҳо метавонанд аҳамият надиҳанд, дарса накунанд, чунки онҳо моҳияти мисол падар модар бо як нияте равон мекунанд ки фарзанди ман забони англисиро ёд гирад, паго дар кораш мешавад дар зиндагӣ. ба ҳамин хотир ҳатман ин беин намешавад, яъне ки бояд ҳатман назорат бошад. ман як чиз дигаро илова кунам. аз ҳисобе ки аксар гӯем агар хато намекунем, аксар волидони мо худашон забони англисиро намедонанд, чунки дар давраҳои гӯем нооромӣ ба воя расиданд ва шояд ба донишгоҳ рафта натонистанд, ба мактаб хуб хонда натонистанд.
онҳо забони англисиро балад нестанд, хуб намедонанд ва шояд тафтишам карда натавонанд. мо дар барномаи вожомӯз ма як рӯз бо меҳрубон суҳбат доштам, як ҳамин мушкилиро ҳал карданӣ. чӣ гуна мо ҳар як падар ё модаре ки барои фарзандаш барномаи вожомӯз мегирад, мо ана ҳамон ҳисоботи ҳаррӯзаи талабаро бо падараш равон мекунем. аксари падарон мисол дар хориҷа ҳастанд, тафтиш карда наметавонанд ҳаррӯза. вақте ки писараш ё ки духтараш дар давоми рӯз 5 калима омӯхт, 7 калима омӯхт, ҳатман ки як соати муайян бегоҳ ба падараш ҳисобот равон карда мешавад ки имрӯз фарзанди шумо 7 калима омӯхт. агар фардо ки наомӯхт, имрӯз фарзанди шумо ягон калима наомӯхт. яъне як ҳисобот ягон калима наомӯхт ва метавонед ки шумо ба ӯ хӯроки шом надиҳед. бале. анамин ҳисоботро кӯшиш мекунем ки барои падарон равон кунем. хуб, чанд нафар савол додан, умедворам ки кӯтоҳакак ҷавоб медиҳед. як нафар навиштааст ки ҳамин сину соли идеалӣ барои кӯдакон чанд аст? аз чанд солагӣ бояд англисиро омӯзанд? аз 3 солагӣ метавонанд шурӯъ кунанд, лекин ман шахсан худам тавсия медиҳам аз синфҳои 5 боло. барои чӣ? барое ки аввал забони модари худашонро хуб омӯзанд, кӯдакон хуб тоҷикӣ суҳбат кунанд. хуб, нафари дигар навиштааст ки кадом марказҳо ба назари шумо бисёр хубанд, кадом марказҳоро тавсия медиҳед? агар ин реклама нашавад метавонед гӯед, ғайр аз маркази худатон албатта. бе реклама, маркази мо дар шаҳри Кӯлоб аст, аллакай инро ҳама медонад. дар душанбе марказҳои хуб, ман фикр мекунам ин марказҳои Оксфорд аст, American School аст ки дар наздикии шумо инҷо як филиалаш ҳаст. баъдан маркази DLC, боз кадом мактаб аст? мактаби Саманд аст ки мо роҳбари онҳоро медонем, мешиносем ва як принципи кории хубам доранд. хуб, шунавандаи дигари мо навиштааст дар мавриди чӣ тавр муоширати спикингро боқувваттар кунем навиштааст. барои шумо дуруд гуфтааст, ин кас маъмур ном доштанд ва дар мавриди ҳамон спикинг навиштанд. бале, барои спикинг ман фикр мекунам аз ҳама методи хубтар ин методи шадовинг аст ки шумо як навори соҳибзабононро мегиред, аз филм бошад, аз дилхоҳ чизе ки бошад онро мегиред ва калима ба калима онро такрор мекунед, гап мезанед, чунки мушакҳои забони шумо бояд омӯхт шавад барои такрор кардани инсонҳо. ани аксарият калимаро медонанд ё мефаҳманд, суҳбат карда наметавонанд, барое ки калимаро бигӯем ба андозаи кофӣ талаффуз накардан, машқ накардан гуфта наметавонанд. яъне ба хали тоҷикӣ гӯем забонам намепечад, гуфта наметавонанд. ин чанд қадар бисёртар гап зананд, он қадар беҳтар мешавад. умуман шуморо чӣ таҳрик медиҳад барои эҷод кардан, кор кардан, барномаро такмил додан, барои дарс додан? шуморо чӣ таҳрик медиҳад? яъне чӣ мотиватсия медиҳад барои шумо? мотиватсия ин натиҷаи бачаҳо аст. натиҷаи бачаҳое ки аллакай мо дар барномаи вожомӯз ё ки аз блоги худамон мисол дорем, ки мегӯяд мо 10 калима ё ки 6 калимае ки аз шумо ёд гирифтем аллакай истифода бурдем, бинояд хуб аст, ё ки ман натиҷаи хуб гирифтаистам. бисёртар барои мо муҷирон менависанд ки ака барномаатон беҳад ёрдам мекунад, ман аллакай калимаҳои дар корима аз ёд кардаистам, ёд гирифтаистам, суҳбат кардаистам. барои чӣ? барое ки мо дар вожомӯз 38 категория дорем ва интихоб додагием барои хонанда ки категория дар кори худш аз ёд кунад. яъне як барномаи муайян нест. фарз кардем агар вай ронанда бошад, ҳам калимаҳои ронандагӣ, агар духтур бошад, калимаҳои духтурӣ дигар. баъзе барномаҳо дар интернет пайдо шуда, шумо гап мезанед ва барои ҳамсуҳбатон тарҷима мекунад. амин барои забономӯзӣ монеа намешавад? одама танбал намекунад ҳамин чизо? агар аз нигоҳи дигар гирем, ин хуб аст барои практика кардан. саволи пешина буд ки чӣ хел практика кунем, метавонед бо онҳо практика кунед. лекин иро бисёртар ҳамон тоҷирон истифода мебаранд ки вақти омӯзиш надоранд, мераванд сафар, дар хорамон истифода мебаранд аз тарҷумонҳо. фикр мекунам монеа намешавад, чунки технология ҳаст, ҳама чиз аллакай тарҷума мекунанд дигар, лекин дониш ки худат дорӣ, ин барои ту як дигар намуд боварӣ медиҳад. ман як методи, як лайфхаки хубам медонам барои забони англисӣ ёд гирифтан, вале ман мегӯям шумо гӯед ки қабул аст, дуруст аст, маъқул аст. масалан як роҳи бепул забони англисиро ёд гирифтан, ин оиладор шудан бо як духтари зебоест ки забони англисӣ. чӣ хел аст ҳамин лайфхак? ё медонад яки худашон соҳибзабон аст. бале, беҳтарин аст, як мо дер кардем. не, чаро дер кардем? мирхӯрбон шумо ҳам дер кардем? бале, инам дер кард. донишҷон имкон дорад. донишҷон имкон дорад. инам варианти хуб аст ба фикрам, не? бале, ҳатман. дар оно бо қалин нест, ин чизо хеле осон аст. бале. лекин бо як варианти дигар ва эҳтимол ҳаст ки чапа мешавад. ин ӯ кас забони тоҷика мегирад, касоро бисияд. умуман чун дар бораи қалин гуфтем, қалин чӣ мешавад ба англисӣ? қалинг
این زبان فهمیدم ترجمه ندارد این چیز. نه شنوندگان عزیز نیستم این چیز در زبان‌های دیگر. برای همین شما کوشش کنید که دخترتون از روی محبت اولیادار شود و خب نیستم این کلمه نه سعدی طاهرزاده خودش میگه که نیستم این کلمه. خب من بسیار خرسند شدم از صحبتتون. تشکر میگم برای شما. شنوندگان عزیز ما با سعدی طاهرزاده صحبت داشتیم. نفری که یعنی زبان انگلیسی را برای مردم میآموزاند، نفری که در این مرکز شاگردان خیلی زیاد دارند، شاگردان آنلاینی خیلی زیاد دارند، استاد زبان انگلیسی و امیر قربان نعیمов برنامه‌سازی واژه آموز که یک برنامه بسیار خوب است و گفتن برای شما که چه اون رو استفاده برید. برور میخوام برای شما برکت و اینجا برنامه ما هم به آخر میرسد. من بسیار میخوام که شما برنامه ما را جمع بست کنین، گوین که برای امروز تمام پگاه ساعت 7 رو انتظار شوید. تشکر زیاد که صبحان برای صحبت خوب و تشکر زیاد برای شنوندگانی که مدت یک ساعت با ما بودند. And here we close our program and see you all tomorrow at 7 a.m. خلاصه همین گپ خلاصه. صبحان جلیلوف بودم تا پگاه. خدا نگهبان.